ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Ман дар давоми ҳамин қадар вақте ки хобҳоро таъбир намудам, меваҳоро дар меваҳо, сабзавотҳоро дар сабзавотҳо ва ҳар чизеро вобаста ба худ қарор додам ва дар комментария барои мо ҳам як пешниҳод шуд ки шумо ҳамин таъбирҳоро бо ҳарфҳо гузоред. аз ҳамин лиҳоз ман чӣ кор мекунам? Бо ҳарфҳо мекунам. хобҳоро дигар аз ин супас таъбир намуда пешкаши шумо месозам. боғоз мекунам. абр дар хоб нишонаи аз дини ислом аст ки ба одамон зиндагии ростро ҳадия намуда аз бадӣ наҷот медиҳад. дар баъзе ҳолатҳо абр дар хоб илму дониши фиқҳӣ ва сухандонӣ аст. ҳамзамон абр дар хоб нишонаи зани ҳомила асту гоҳи дигар нишонаи борон. нафаре ки дар мавсими боронӣ абрро хоб мебинад аз баракату некии аллоҳ бархурдор мегардад. абр дар хоб ҳамзамон нишонаи рафъ гардидани бадбахтиву кулфат аст. абри раъду барқро хоб дидан шаҳодат аз душвориҳои кор буда метавонад. дар хоб баланд шудани абр шаҳодати он аст ки шахси хобдида ба сайёҳат баромада аз сафар бо як ҷаҳон таассурот зиндаву солим бармегардад. абрҳои тира дар хоб далолати амру фармонҳои нави роҳбарият ё пеш омадани сармо аст. абри сурх дар хоб рамзи беморӣ, ғам ва ҷанҷоли азим аст. абру дар хоб агар мард абру хоб бубинад соҳиби иззату ҳурмат мегардад ва шахси боэътимод мегардад. агар дар хоб абрӯи мардро пайванд бубинед ин нишонаи муҳаббату дӯстдорӣ аст. абрӯи ба болои чашм афтида ба дарозумрӣ ишора мекунад. дар хоб абрӯи ғафз доштан маънои онро дорад ки инсон зиндагии шоистаеро ба сар мебарад. тамоми рақаму адад ва санаҳо дар хоб нишонаи сарзадани душвориро дар корҳо ва тарс ва ташвиш аст. аждаҳо дар хоб душмани пинҳон ва хатарнокест ки аз вуҷуд доштанаш дарак надоштед ва аз чанд калла доштани аждаҳо қудрату тавоноии душман вобастагӣ дорад. дар хоб ба аждаҳо мубаддал гаштан нишонаи дарозумрӣ аст. барои нафаре сахт бемор аст дар хоб дидани аждаҳо аз наздик шудани лаҳзаи марг шаҳодат медиҳад. азон дар хоб шунидани азон дар хоб ба намоз ва зиёрат намудани хонаи худо талқин менамояд. ҳар нафаре ки дар хоб азонро мешнавад бояд аз паю тоату ибодати парвардигор бошаду аз кору кирдори шайтонӣ дур. актёр дар хоб дидани актёр нишонаи он аст ки миёни дӯстонатон дурӯғгӯёну дуруягон зиёданд. ақраб дар хоб шахси ғайбатчӣ ва хабаркаше аст ки миёни одамон низоъ меангезад. рабту ақраб нафареро дар хоб неш занад, душманаш ӯро бадном мекунад ё ҳодисаи нохушӣ ба сараш омада қашшоқ ё муфлис мегардад. алафу коҳ дар хоб дороӣ аст. фурӯшандаи алаф ҳамчун шахси сарватманд таъбир мегардад. алифбо дар хоб нафаре ки дар хоб алифборо хоб мебинад илму маърифати зиёдеро аз худ мекунад. алмос дар хоб дидани алмосу ёқут аз пеш омадани хушнудиҳои оилавӣ дарак медиҳад. ананас дар хоб дидани ананас аз он шаҳодат медиҳад ки дар корҳоятон шуморо комёбӣ интизор аст. анбор дар хоб нишонаи дороиву даромад аст. агар анбор истифода шавад нишонаи хуб аст, вале агар холӣ бошад нишонаи қашшоқӣ аст. анбори пур нишонаи давлату сарват аст. нафаре ки анборро хоб мебинад барои ба даст овардани ризқу рӯзӣ дучори азобу машаққати зиёде мегардад. ангур дар хоб дидани ангури сафед ва сурх дар айни ғунчинии мева маънои онро дорад ки аз нафаре дасти мадад мегиред. агар чунин хоб дар фасли ғунчинии мева набошад маънои бемор шуданро дорад. ангури пухта дар хоб нишонаи зиндагии хушбахтона ва саломатии хуб аст. ангиштсанг дар хоб аз вохӯрӣ бо нафари хатарнок ё ба даст овардани пули бо роҳи гуноҳ ба даст оварда шуда далолат медиҳад. ара дар хоб агар бубинад ки бо ара дарахтеро канд далел кунад ки суҳбати марде ки тааллуқ ба он дарахт дорад муфорриҷат ҷӯяд ва агар бубинад ки фарзанд ё бародар ва ё хоҳари хешро бо ара баъду пора кард
далел ки монанди он вайро фарзанде ояд ё бародар ва ё хоҳар. ҳамчунин арра дар хоб агар касе бубинад ки фаро гирифт ё харид ё касе ба ӯ дод, далел ки агар писар дорад вайро писари дигар ояд ва агар духтар дорад вайро духтари дигар ояд. ашк дар хоб агар бубинад ки ашки сард аз чашми ӯ ҳаме борид, далел бувад ки шодӣ ва хуррамӣ ёбад. агар бубинад ки ашк борид, далел ки ғамгин ва дарманд гардад ва агар бубинад ки ба гиристан ашк барои ӯ буд, далел ки вай бо сухан таъна занад. агар бубинад ки дар чашми вай ба ҷои ашк гард ва хок ҷамъ шуда буд, далел ки ба қадри он моли ҳалоли беранҷ ба ӯ расад. ва агар бубинад ки ашк рӯи ӯро фуруд омад, далел ки моли хешро хазина кунад. ҳамчунин ашк дар хоб ба се ваҷҳ аст: шодӣ ва хуррамӣ, ғам ва андӯҳ, неъмат. амруд дар забони мо онро нок мегӯянд. хӯрдани нок дар хоб ба вақти худ чун сабз ва ширин буд, далел ки моли ҳалол ёбад ва агар зард буд бемор шавад. агар турш ва нохуш буд, инчунин беморӣ ёбад. хӯрдани амруд яъне нок ба хоб бар якчанд ваҷҳ аст: моли ҳалол, тавонгарӣ, зан, ёфтани мурод ва манфиат. анор дар хоб анор ба хоб мол буд. агар ба вақти худ бубинад, агар ба вақти худ набуд, бад буд. агар бубинад ки анор аз дарахт гирифт ва бихӯрд, далел ки аз зане ба ҷамол манфиат ёбад. баъзе аз муаббирон мегӯянд ки анори ширин дар хоб мол буд, анори турш ғаму андӯҳ ва аноре ки надонад турш ё ширин буд, таъбираш чун анори ширин буд. ҳамчунин хӯрдани анори ширин ҳамон қадре ки хӯрда буд, далел бар мол аст. агар бубинад ки анор ба зимистон ҳаме хӯрад, далел ки баъди ҳар донаи ӯро чӯбе бизананд. хӯрдани анор ҳам ба якчанд ваҷҳ аст: зани порсо, шаҳри ободон, аммо анори турш ғам аст. анҷир дар хоб хӯрдани анҷир хоҳ вақташ буд, хоҳ вақт набуд, бад аст. агар бубинад ки анҷир мехӯрад ва ё касе ба ӯ дод, далел ки ғаму андӯҳ ба вай расад. ва ҳамчунин анҷири зард ба хоб дидан ва ё хӯрдан беморӣ аст. анҷири сабз хӯрдан ба вақти худ чун ба таъми ширин буд, зиёне надорад. афтодан дар хоб агар касе ки бар вай дарафтод далели ташвиши ӯ буда, хоса ба ҷангу хусумат меафтанд. агар бубинад ки дар ҷойгоҳе ба зер афтод, далел ки ноумед гардад. ва агар бубинад ки аз кӯҳ ба зер афтод, далел ки ҳолаш бад гардад. ва агар бубинад ки захме бар вай расид ва хун аз он узв равон шуд, далел ки зиёне ба ӯ расад. ва агар бубинад ки пояш лағжид ва афтод, далел ки ранҷе ба ӯ расад. ва агар бубинад ки аз остонаи хонаи ӯ мору каждум ва хазандагон биафтод, далел ки аз касе ӯро ғаму андӯҳ расад. агар бинад ки боми хона ё девор ба ӯ афтод, далел ки моли бисёр ба ӯ расад. ин буд таъбири хобҳое ки бо ҳарфи а буданд. агар чизе нест шумо хоб дидед, муроҷиат кунед фалон ҳарф нест. ман боз як навори дигар карда, боз ҳам бинем ки 3-4 ҳарф шуд, таъбир карда боз ҳам зиёдтарш мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.